бай. О, ана, тамошо кунед бачакоёш. Барои шумо бардаро Лада Приора ёфтагем. Приораи соли 2017 будааст бо ин ҷонвора. 2017 бардар представ кунед. Мотор 1.7 полицейский. Нархи 65000 сом мегӯянд, леки ҳолати мушичашон идеал нест. нигоҳ кунед. Нап аст бардаро. Срочно 65000 боз муомилаи хушрӯ дорад, номерошам падарка. Кондитсионери Opel Astra ашка задаги будем бардаро. Кондитсионер мега хунукит мезана кондитсионер ба. Хуб, нигоҳ кунед 4 диска балон, напана дискачои штамповка кати. Самбуферам дорад, хато накунем, монитор, задни камера, ҳама наворота дорад бардаро. Хеле аг расход кардаган. Рулошам бо бардаро гидравлика аст. Марҳамат, салон мебинем. Ана ҳозир шумо спичкаи гирем мекунам. Тамошо кунед. Ҳолати салончоша. Колонка чоша нигоҳ, потолокош алькантара даст бо. Ана, нигоҳ кунед салончош чиқа кунак аст бардаро. Ҳолати салон, ойнаш электропакет, ана рулчош ҳама кор мекардаст. Леписток, мультирул ҳамаш кор мекард. Ҳамаш кор мекард. Кор мекунад бардаро, кондитсионер ях. Мониторчоша нигоҳ кунед чӣ хел аст. Ҳаст бардаро. Любителои Приора ҳастед инҷа. Марҳамат кунед. Рулчош неки чот карда аст. Дид бардаро чӣ хел хушрак аст. Марҳамат бардарои ман ба томи дӯстдорони Лада Приора равон кунед. 65000 сом арзанда бошад ё не? Фикртон ҳатман нестед, лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шавед. Бисёр бардаро додаракҳои мо ҳамин рӯзо мепурсад, ки ягон Приораи хушрак шуд монед. Ин Приора чоткаш бардаро 2017 рафтем. Ин лайка фаромӯш накунед, бинем ки чанд та лайк мегирад ин Приора чӣ мекунед, бинед чанд та любител дорем. Дид бардаро бо фули дасти ҳама навротошам аст. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум, дӯстдорони Mercedes Benz тамошо кунед. Бозати дигар фечка кузови 202, нархи беҳтарин кати дар канали Авто Дубай ТЖ. Комплектацияш классик аст бардаро. Солаш 1990, утилизация дорад, ҳуҷҷат надоштад. Срочно 49000 сом барои подписчикои Авто Дубай ТЖ. Харидорон марҳамат, ягонҷош задаги надорад, ягонҷош пусидаги надорад. Хати устодтон биёед проверка кунед, маъқул кунед гиред. 55-60 фистесад срочно 49000 сом бардарҷоно успет кунед на мошинчаи идона. 4 диска балонош дар ҳолати худ, дискои размери 15 рамашка дорад. Рақибошон нигоҳ мекунем, объем нест бардаро, простой не. Мотор 1.8. ҳаст харидоро, срочни бардаро нархи беҳтарин фистесаде. Марҳамат, ҳолати салончош хушрак аст, бад нест ки на. Дойна яхлаш ручной, пешош электропакет. Баъд бардарҷоно ина мо чӣ гуфтем? Комплектация классик гуфтем, не, классик нест бардаро. Медонед ин чӣ комплектация аст? Ин комплектация номаш хуб, инҷаш не классик аст, классик бардаро, инҷаш байнаш бай мешад, мебел мешад. Ин комплектация Esprit мегӯям бардаро, бале. Esprit. Хушрак аст, не ки инҷаш шикастагӣ будааст. Хуб, обогрев сиден дорад, ба кабинкашо ҷамъ мешавад, кондитсионер надоштааст, 355000 километр пробег доштааст. Люкам бо дорад бардаро, люкашам падарка қадаш. Ҳаст хайрдаро, марҳамат кунед. Ана хел нархҳои арзон, нархҳои беҳтарин бардарҷонон дар канали Авто Дубай ТЖ мешавад. Лайка фаромӯш накунед, ба тамоми дӯстон равон кунед, ба канали мо ҳатман обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас ва аз ҳама муҳимаш мошини табдили худатонро аз канали мо ҳатман пайдо мекунед. Барои ин бардарҷонон ба дӯстон равон кунед, бехабар намонад. Ташаккури зиёд. Бай асе нархи беҳтарин чӣ нуқта дакид. Бардарҷонон марҳамат, тамошо кунед. Ана бозати дигар Mercedes Benz 203 кузов сечка. Компрессор аст бардаро. Мотор 1.8 солаш 2006 аст бардарои ман. Нарх 55000 сом. Тонировка ҳуҷҷатои салон намегӯям, ё хеле дигар ҳаст гуфтаистодам. Нархи беҳтарин бардарои ман 55000 сом, боз камтар муомила дорад, коробкаи автомат кати, комплектацияш авангард аст. Нигоҳ кунед бардарҷонон, бай аст. Сети металлик. Ҳаст хайрдорон, сарочни фурӯхта мешавад. Ана салон ҳозир тамошо мекунем. Марҳамат бардаро. Дискошон дискачои хушрак, балоношам дар ҳолати хуб, тонировкаи 100% кати, кабошам бирохтед. Софчош хушрак, дастпухкам дар дигар хеле стилаш. Салон ҳозир мебинем. Кани ана ҳолати салончош. Ин бардаро кожни салон, дар салонош хушрак аст. Марҳамат. Ҳеҷ хел компактӣ чамошин чӣ хушрак аст. Хуб, Америка будааст чӣ? Винкод чӣ нигоҳ кунед бардаро? 2003 моҳа баридараш 6 сал. Фикр кардагам ки 2005 моҳа фикр карда бошам винкод занед ки бардаро бояд Америка бошад аз рӯи винкод, не ки штока Америка не. Вот салон хушрак аст, салончош не ки бардаро. Авангард гуфтем, пробегаш чӣ хел бошад? Пробегаш дидан бигирем, шток аз худаш бошад ё не? Винкода занед бардаро ҳама маълумотош мебурдам, винкода бояд бурад ин мошинча.
Xullas, 420 км пробег. Легко дорог. Чехолчоч кушурад мекинад. Чехолой накидка дорад. Монитори Android дорад. Обогрев сидений дорад бардар. Мархамат. چه از باردار جانم مرحمت خیلی سراغ چی فروختم چه خیردارو سپیس خیلی نرخی بهترین است در کامنتوش سوالش $2.6 میلیون